аҷина теппа харобаи ёдгориҳои дини буддоӣ нимаи асри 7 ва ибтидои асри 8 маҳсуб меёбад. ин ёдгории таърихӣ аз ду қисми мутаносиби бо роҳрав пайваста иборат буда дайр ва маъбад номида шуданд. аҷина теппа ин дайри буддоӣ аст. дайри буддоӣ аст ки дар асрҳои миёна фаъолият мекард ва фаъолияти ӯ то асри 8 давом ёфтааст. вақте ки мо дайр мегӯем, дайр дар забони тоҷикӣ мисол ҳам мадраса ҳам гуфтан мумкин аст, дар он ҷое ки илм меомӯзанд, дар он ҷое ки таърихи ин динро меомӯзанд, таърихи кадом дине ки набошад, вай дини буддоӣ аст, дини мусулмонӣ аст, дини насронӣ аст, кадом дине ки набошад, таърихи онро меомӯхтанд ва мардум дар бораи он мехостанд ки як чиз зиёдтар донанд. иморати ҳар як қисми бино аз рӯи тарҳи иморатсозии чорайвона бино ёфтааст. бино аз похса ва хиштихом, таҳкурсии он бошад аз хишти пухта сохта шуданд. фарши ҳуҷраҳо, рӯи ҳавлӣ ва девори биноҳои ибодатгоҳ бо хишти пухта рӯйкаш шуданд. равоқҳо камбар ва биноҳо гумбазнок буданд. дар маркази нимаи дайр ҳавлии чоркунҷае ҳаст ки дар атрофи он ҳуҷраҳо, ибодатгоҳ, толор, биноҳои хоҷагӣ ҷой гирифтанд. ҳангоми ҳафриёт пораҳои муҷассамаи калони баландиаш 4 метр ки дар маркази бино воқеъ буд ёфт шудааст. дар яке аз роҳравҳо бошад муҷассамаи 12 метраи якпаҳлӯ хобидаи буддо ва дар тоқчаҳо муҷассамаҳои хурди буддои нишаста ёфт шуданд ки ин муҷассамаҳоро аз гил сохта рангубор доданд. соли 67 буд аз замин дайри буддои аҷина теппа буддои калонтаринро дарёфт карданд ки имрӯз дар миқёси Осиё ба чунин бузургӣ, ба чунин калонӣ, ба чунин ҳаҷм дигар буддо намондааст. мо бо ифтихор гуфта метавонем ки яке аз буддоҳои калонтарине ки нусхаи аслияш дарёфт карда шудааст ва мо дар осорхонаи бостоншиносии шаҳри Душанбе ҷумҳурии Тоҷикистон нигоҳ медорем, фақат дар Тоҷикистони мо ҳаст, дар ҷумҳурии Тоҷикистон ҳаст ва мардуми дунё, будпарастони тамоми дунё, аз Ҳиндустон, аз Хитой, аз Индонезия, Япония, аз ҳама ҷо ба Тоҷикистон омада ин дайри буддоиро ҳам зиёрат мекунанд, ҳам тамошо мекунанд ва ҳам дар бораи он маълумот ҷамъ мекунанд. тасвироти аҷина теппа дар асоси анъанаҳои наққошии ҳамонзамонаи Осиёи миёна ба ҷо оварда шудааст. ба ақидаи бостоншиносон аҷина теппа тақрибан 100 сол вуҷуд дошт ва дар солҳои 40 асри 8 дар рафти истилои арабҳо тадриҷан хароб гардидааст. қайд бояд намуд ки ҳафриёти аҷина теппа аҳамияти калони илмӣ дошта нахустин ёдгории буддоӣ дар Осиёи миёна ба шумор меравад. баҳриддини имомиддин, фирӯз қурбонов, вилояти Хатлон, махсус барои барномаи таҳлилию хабарии иттилоъ.